салом дӯстони азиз, иншолло хубен. Мо ҳам алҳамдулилло созем. Ҳама каса хуш омадем ба канали мо. навори имрӯзаро тамошо кунед. умед дорам ки дар шумо маъқул мешавад. ҳамаи шумо дар раҳмати Аллоҳ барои қадар дастгиритон, барои суханои хубтон. ҷадахтаро навора берин сар мешавам. хай саҳари барвақт ба сари почтам рафтам, шумода навор кардам. намехай ҳама ҷо барфи хинаки намхалияй. ҷадахтаро завтрак тайёр кардам ва шумода навор кардам. камтарак бисёр савол метен ки чӣ бапаҷон аввал иқадар пухтупазои хушрӯ мекардӣ, иқадар пичина, торта, салата, ҳарчи мепухтӣ ҳозир боша барои дастархону барои учат омадан. ҳамаи чизота харидӣ, барое ки духтаро ма чанд бора дар видео мегӯм ки оли духобка надорам, ба наздики хариданим. иншолло ки бихарам, баъд дигар чӣ намекунам, пухтупаз мекунам, намехарам дигар. худмам чизи магазина дӯст намедорам, духтаро чизи хонагия беҳад дӯст медорам. не ки ҳозир ки нест, барои қадар харидам аз зони дилам. ҷада боша духтаром хел чӣ ҷӯшондем, ҷигори ҷӯшондем. ман ҷигора дӯст медорам. хомша харидем ҷӯшондем. чем ай пухтагиш хомуша бихарӣ, хомуш арзонтарай, амуан бамаза, ишам ҳардуш ягай мазош. ҷа духтаро булочкое ки мепухтам, ҳамун видеои пешина дар телефонам будай, ҳамун вай. ҷада бошам хали приловкаи лаганӣ кардам. духтаро тамошо кунен, дастгириҳотонро фаромӯш накунен. ҷада боша духтаро хали ширбат кардам, нишоиста мегӯям баъзеҳо, ҳам хали кардам. анам хали хушрӯчои ма. раҳмат ки қадар суханои хуб нависонден, қадар дуои нек карден дар ҳаққи падару модари ма. беҳтаринем ба худо. ма комментариётонро ҷавоб надодам, урӯзиноотонро ҳамашро ҷавоб додам, ҳамин динагиноотон мондай. ҷа духтаром хел ҳама чиза барои меҳмонам мехарӣ, бечораи меҳмони чӣ намехӯра, ҳамашам хел мемона. ака мақсад ки меҳмон гуфта мехарӣ, меҳмонам ҳичиам намехӯра. анам хали духтаро хушрӯи ма. ин малинаро бинен чӣ хел хушрӯай. ҳамин малина ба маззаи насамдили. да ба ёсаминҷона гирифтам, баъд ёдам зад ки да мумкин неста ягона буд мевагӣ. хай худам мехӯрамша. мода берунем. ҷа боша духтаро чиз чанд қаштаи авқоти оваки нахӯрдам, хостам ки угро кунам. хай угро хали чизако дар корай. ҳамаша мезирбонем. нахат, томат, картошка, гӯшт, сабзӣ, пиёз. угроро шавҳари ман хали ғавса какша нағз мебинад. ман худам ами оталара, оши тӯпара, шакаро ва ами авқотҳои тоҷикӣ хумона умуман нағз мебинам. чемаи авқотҳои чӣ, ами авқотҳои тоҷикимона нағз мебинам. ҷада тайёр кардестам духтаро, шуморо ҳатман тайёр кунен. занҳои зебои ма имрӯз мехоҳам шуморо қатъиян ами апаи хубу беҳтаринам шинос кунам ки дар компанияи Фаберли кор мекуна, мехоҳад шуморо ба кор даъват куна. кор дар хона духтаро тариқи телефон буда маоши хуба ба даст меёрем. хушрӯчои ма и апаҷон старший вице-директор шида кор мекунад. беҳад апай меҳрубонай. хали кора чотка ясна мефаҳмонатона. будроен қатиш кор кунен. ҳар як каталог дар командаш розигрӯшҳои хушрӯ мешавад, падаркҳои беҳтарин мемонад. будроен қатиш кор кунен, пушаймон намешин аз зони дилам. беҳад зани меҳрубон аст ки кор кардан ҳам намехоҳад. агар ягон чиза кас карданӣ бошен, айноми канали ма гап занен, 26% скидкаи калон қатъи шумода ба ҳамаи ҷора роӣ мекунад, чи тоҷикистон, чи Россия. кор осонай духтаро, фақат худтонда бовар кунен, тамом. ягон расход намекунен. шумо аввал бидроен регистратсия шавен, корро биомӯзен, баъдан шумо да ҳамун хонатон духтаро духи, рексона, шампун, фери, ҳамхали чизо мехарен ку ай магазин. шумо метавонед ки ай компанияи Фаберлик бихарен, ҳам маблағ мегирен,
ҳам гуфти ҳамун гапҳо ки аз тарафи наставникотон тиллову нуқраву дигар тӯҳфаҳои қиматбаҳо мегирен ва боз бар замини декрет пулӣ мегирен, маошҳои калон мегирен. ин чиз беҳад хуб ай духтаро. барои ин қадар касе ки то ҳол регистратсия шудаги несте, апай беҳтарин ма тайёрае ки кора дар шумо буфаҳмона ва то ба по хестантона ёрдам куна. бовар кунед беҳтарин инсонае. будурин қад чикор кунем, пушаймон намешавем аз он дил. чӣ хел ки гуфтум, ҳар як каталог дар командаш дар группаш розыгрыш мезгарона, падаркҳои хушрӯ мемона. духтарои апашка бо группаи ватсап дорад. чизе ки дар корайтона ватсапшда будроен заказ кунен, айнои канали ма гап занен, шумода 26% скидкаи калон қатъи равон мекунад. лекин ма бовар дорам ки кор дар шумо маъқул мешава, медроен кор мекунен. чӣ хеле ки духтаро оилатон нағз мебинад, ба кадом тарзе ки нағз мебинанд, шумо ҳам хали тайёр кунен. чада ма гӯшту пиёз ма зирбондестам, болгарӣ, ҳама чизомона мезирбонем, баъдан намак, об медозем, як сар ки ҷӯшид пастш мекунем. ҳамин авқот агар сахт буҷуша ба маза намешавад духтаро. агар ки паст такак буҷуша ӯ авқот беҳад ширадорӣ ба маза мешавад. чӣ авқоти боша фарқ надорад, ҳамин паст ки ҷӯшид ӯ ба маза мешавад. кас ки метона мошоллоҳ, кас ки наметона, ҳастанд духтаракое ки наметонанд, ёд мегиранд. инҷа духтаро угрои ма тайёр шид. чӣ хеле ки гуфтум, шавҳари ма инем хеле мехӯрад, ин хеле ғав сакаки хеле пури чиз бошад дарунаш, ҳам хелеша мехӯрад. ӯ хеле чӣ меган овдорша намехӯрад. ма инҷа фақат худам макаронша бардоштум, барое ки ма мизирбакша нағз намебинам. ада инҷа боша ба ёсаминҷона 2-3 дона гӯштак бирён кардам. манам хеле духтаро ма ами аҳамият дода бошен, ҳамаи авқота картишкаша, сабзиша, нахитша намехӯрам. фақат шӯрбо боша, оша мехӯрам, гӯштша. айтари авқотро не макаронша мехӯрам. тамом духтаро. манам хеле аз он дилам угрои дастӣ накардам, барое ки чизам тинукнакам дар хонаи чамай оли наовардам. ҳар рӯз мегӯм меёрам, аёдам мебирояд. манам хеле я апаҷон савол додае ки хонаи навтон мегӯен ремонт надора, хунук неста ёсаминҷон? Да не апаҷон, хонамон бениҳоят гармай, дута отопление дора. ёсамин тай футболка мегардад, беҳад гармай. духтарои хушрӯи ма як рӯз навор намекунам, барое ки беҳад мондаштагӣ мефурам, интернет дам бигирам. рӯзи ҷумъа бо иншоалло раҳмон ки навор мекунам. шумо хавотир нашен. Assalamu alaikum. بگو. O kaka buta gira ki